либосҳои идонаро ба бар намуданд ки рангорангии он аз таърихи бой ва фарҳанги кӯҳанбунёди миллати тоҷик шаҳодат медиҳад. воқеан ҳам ин макон ба макони хеле ҷолиб ва ба як базмгоҳи пуршукӯҳи наврӯзӣ табдил ёфтааст. бубинед ҳамин бедоршавии табиат қатъи инсонам боз илҳоми нав мегирад, ҳавои нав мегирад. наврӯз як тамаддуни инсонмеҳвар аст. ва албатта дар шоҳномаи беззаволи абулқосими фирдавсӣ дар бораи иди наврӯз бисёр суханҳои пурқимату пурарзиш навишта шудааст. наврӯз на танҳо ҷашни анъанавӣ, балки фурсати хубест барои таҳкими ҳамбастагӣ, эҳтироми фарҳанги миллӣ. наврӯз ҷашни ҷаҳонӣ шоми 21 март дар телевизиони илм ва табиат.